اكو جازوی ورا خدوان متا من با الله مسپورشون ورا иншолло майли бародарҷо агар не худованд нигаҳбон бошад то мо далохаем бошу брат. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. ҳама каса хуш омаден. аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад. ҳозир дар хона шидагим 21 ноябра имрӯз як бародар занг мезанад, мегӯяд ки ман акаи раднои ҳамон одаме ки дар морг ховай дар Самара акаи раднои ҳамон мурдадорум. акаи фахри мегӯяд шумо дар раҳмат миннатдорӣ кард. ман гуфтам биё бародар ман ҳозир запис кунам. гуфт ака гап нест запис кунам, лекин записа вақте ки мо уже мурдои ай Самара биёрем дар Туристон дар хок супорем, баъд дар ютуб парто. барои ҳамака бародаро имрӯз 21 ноябра ман ин видео запис кардастам. дар ютуб мемонам маҳкам меиста. рӯзе ки бародароя бурдан дар хок супоридан, баъд шумо записа тамошо кунед. одамое ки беақлен нагӯянд ки иҷа барои хайп кардаси видео садои умеда ту короче ин видео кати короша бо ҷиғел мекунӣ. не, ин видео барои ҳамаи одамое ки вақте ки он мурдаи тоҷик мешава хурсанд мешавен, видеода мегӯянд дастгирӣ кунед, мурдаи Тоҷикистонро кунед, гуфта картатона мемонен. барои инами шумо борен оқипадаро дарс мешавад. барои чи ман имрӯз рӯзи 21 ноябр ин видео намондаистам? барое ки ҳамон бародара як тағоишон омадагиай ай Москва дар Самара уже тоҷикои худмо гаренёанку хехшон гарен мегиранку ба телефон зуранку ки ҷои дар хонаи кадом армяна руфта хованку гӯи саги армян тоза мекунанду яшикои зоғора мебардонен дар бозороку амхои кадом гаренё угражач карян ки ту агар ягон бо видео кунӣ мақсад мора агар шарманда кунӣ ҳамин садои шайтона кентош акидаи занг зада ин мардака тарсонида. барои ҳамака ман ин бародар кати суҳбат кардам, мо насиҳат кардем. видео ман гуфтам ман запис мекунам, монтаж мекунам. рӯзе ки бародарое ки дар хок супордан ба хости аллоҳ Тоҷикистон ки бурдан, баъд ин видео дар ютуб мебурад. барои ҳамака имрӯз шумо ин видео дидастед. аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад. ман чӣ коре мекунам? фақат барои пешрафти миллати тоҷик мекунам. ягон вақт намехоҳам ки миллати мо хорзор бошад ё ки ягон кас ба сари тоҷико дар ҳамин Россия фишор биёрад. киҷо бошед. аллоҳи меҳрубон нигаҳбон бошад. видеоро тамошо кунед. кати ҳамон бародаре ки додарша дар хок ина ҳамин рӯз супоридан, ман ҳамин рӯз видеоро дар шумо мемонам. аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад. салом алейкум сози тенҷа ака хуби кор бор зиндагиё меша шукрона аллоҳ состен ака нои ма Фахриддин айда дар ютуб просто бародари тоҷик наистагим. ҳамин дар бораи бародарое ки дар Самара ҳамин ма ягон маълумот надорам да брат. ама просто дар канали садои шайтон дидум видеора. дидум ки давай видео картаи хича мондагия садои шайтон. ҳамин худат акаям маълумоте ку чӣ гап шудагия чӣ хели шудагия даним ҳамин чӣ шудеса дар ҳамон территориҳо. ҳозираш дамо ака дар Тоҷикистонен дар ҳамонҷа бачаи туғоима Исломиддини Хайриддин дар Тоҷикистон ҳаминҷа вақте ки сӯхтан дар оҷа дамо гап зан ки ҳаҷар шудагия дар нагуфтан ки ҳоли сӯхтагӣ мурдагиян гузаштагиян. баъд интернета дур омадем ки гуфтан ки 4 таш мурдагия, 1 таш паридаи семета. яъни якам ки додари хидмат одаме ки паридагӣ дар замин задаги додари хидмат дид. ӯ чӣ ном дорад ака дар замин задаги ғалтагӣ? Саидакбар ном дорад. Саидакбар ном дорад. фаҳмо. ҳозир чӣ вазъиятошон чӣ хелае? Аҳмадзода. алё. ҳозираш дака ҳам бачаи туғоин дар ҳамон пешаи болои сараш дай баъниса дай. мегӯяд ки хела беҳтар шудагия ӯ дар баънисае. ана ӯ додари дигам дар моргай қатъи бачаи ҳамсояна дигариш.
محمد اوش دادر ما آیتالله نام داره اوش محمد شریف نام داره ба оли мурдора чӣ да тоҷикистон роҳӣ накарданд هم ДНК نشناختن ДНК گرفتیم ما اینجا روی کردیم روز 11 با ДНК روی کردیم аҳа ДНК شون نبرومه میگه با این روز بعد روی میکردن این روز گفتن که یا حجت بعد چی کنن امضا کنن امضا نکردن میگه ки имзо накардаста аха همجا نمیدونم رئیس بوده کدومش بوده که اما یا حجت گفت باید توری کنن ولی توری کنن نخونستن روزی دوشنبه در روی میکردن атак як канали дига реклама кард аму бародаре ки номша нав гирифти исломиддин гуфти номуш ё чӣ гуфти карта авай монда канали авай ҳамун бародаре ки ман ду дафъа дар ютуб гап зада будум монда будум ҳамун бародар пули ҷамъ кардагишон мераса ё ки ягон бор дастгирӣ кардан дар курае ما وقت قطعی گاه زدیم گفت که پولی جمع کردگیمون دستش نمیرسمون گفت ахай пули ҷамъ кардагишон раса бо хубе агар ки яки ягон дастгирӣ дар кор боша иншолло мо дар алоқаем акаҷон نه یکمش توره یکمش توره برای ویدیو را تماشا کردم برای تحقیقات گاه زدگینده درباره او گفتم برای اون قناعتم داشتم که خیر راست درباره کی ака برای سلام صدای شیطانه کو صدای امیدش میگن ози авай садои умед кати шумо ягон хонаводашон ягон хештаборшон ягон шиносошон ягон одамош биромад дар алоқа ки ина ака садои умед мисол ози маҳкама ӣ оқипадар пула гирин ина иқа пул ҷамъ шудага гуфта ягон пул додан шумода ё не ягон ташна биромаде вақте ман садои умеда дидам номероша кофтам ай рафиқам ёфтам زنگ زدم بعد تلفن گفت ما گفتم که هم برادر هم سوختگی میشن یادش دبانسه یادش سوختگی گفت که نام فعلا تگازم نام فعلا وقتی گاز زدم تلفنش کشت دیگه زنگ زدم تلفنش زنگ نزد دیگه هم قزنگ میزنم تلفنش زنگ نزد نام فعلا خیلی دکت چاله که من نام فعلا طلب پرسیدم اورا کرا گاز ایستا نام فعلا سلام سایمرو احمد دویچه شما اجای تویستون نکه ما شهر لوغون دهه لغر لغور شهر لوغون ها که بله فهمو از ما 2 سال شد در حصار کوارتیران میشینم حصار ده فهمو ای اولی از ده چالی مرده در روسیه نه با ما فکر کنم که بردن تاجیکستان برای که نه اولی ما این روز 21 مای اولی دام مسکو دا چه سمارا دا فهمو روز دوشنبه وعده کردن که روز دوشنبه دا رویشون میکنه که اینجا مادر من وردگیم دمی شرارت در حصار در خونه تقوی ما ولی درک نداره که گذشتگی دو دارم فقط ما اینجا گفتگیم که کسل کرونا ویروس شدگیم برای اون قد دینکا در کار ده شما دینکا گرفتیم روی کنیم برای نفهمه گفتیم برای اون فهمو مادر من درک نداره پدرم گذشتگی دنیا خیلی شد فهمو خاکه که در صدای شیطان چی گفتنی در پادپیشکاش در پدر و مادرش اکو جزای ورا خداوند میته من با الله مسپارشون ورا انشالله مال برداجو اگر نه خداوند نگهبان باشه که ما در علاقه باشه برات